Бача ба нархи арзон ай. Любое время адресу киҷоа? Бебел 138. Адресу биёен. Бо айноми мо гав заден, гуфти гапо ки арзон арзон. Инами бебеля бародарон 138 биёен. Любое время арзон, нархи ҳама арзон. Хай бигем ки мо ай садои умед омадагем, як баробар дига арзон метиҳем. Уве? Уве. Хай мази помидор чӣ хела нахӯрди аз онҷо? Тай доми Онекс да. Ина доми Онекс. Бебел 138. Ина бародаро. Садои умед. Бо хӯрдӣ, ҳа? Ҳам гирифтӣ, бо хӯрдӣ. Инҷа аввал ишкама сер мекунӣ, ба мехарӣ. Саломат бош, братан. Ангури бедона там вале гуфти гапо ширин ай. Таганский ряд Екатеринбург касе ки боша. Пас ин инҷа меян мебарен, а? Ма пастен инҷа клиент ин бародарам. Ва чӣ ба ҳар як та гирифтан як бор мечашӣ? Барои он ки бамаза барои он мечашӣ ба мегирӣ. Дуруста чашидан? Хо сер шудан та мехӯри аввал, сер кардӣ ба мехарӣ мегирӣ медӣ. Дуруста, а? Конечно, бача. Барои чӣ ма дар Тоҷикистон? Ҳозир бори нав мебиёрем. Дар Тоҷикистон ғулун гирифтам, ҳама гадо гуфтам. Хали? Чашидам, чашидам, чашидам. Ҳама гадо гуфт. Я тате, я тате гуфтам. Мегирӣ задан мегирӣ. Руси гав задан руболай. Конечно. Руси гав задеку? Случай нашид. Ту фақат ам я намуди, фақат ангур мегирӣ тамом. Як пур кай пакета дига куҷо мегирӣ? Бар те уҷа каса дафте. О. На пакет бигир. О. Медони айшоти кия бародарон? Ай. А. Айса сакр, айса якуш. О. Айшот ки буда? Айшот инами бародаре ки таки медонам ура мешиносад. Ода айса буда. Мо хиба мо бояд тура поем. Бародаро, ай куҷо мева ки мегирен ами шумо? Ай Таганский ряд. Ам бебел 138. Ҷои мева беҳтарин ая. Беҳтарин меваҳоя бовар кунед. Чаши мемона? Меваош не ки қимата. Якум сорта. Э, хуба беҳтарин ай. Окей, окей, let's go. Бизнесмен там чим би. Садои ме? Хай рафтем ба пули такси рафтем.